наҷотбахшон дар вилояти қазоқистони шимолӣ шаби 19 ба 20 декабр ду ронандаи як фура аз тоҷикистонро аз сардӣ наҷот доданд. онҳо ба русия меваҷот мебурданд, вале мошини мерседес бензашон дар роҳи мамлюкта қастанай ба сабаби истифодаи соляркаи тобистона аз кор монд. омеҷони 36сола ва фирӯзҷони 32сола бо рақами 112 ба хадамоти наҷотбахшӣ занг заданд ва аллакай баъди 15 дақиқа наҷотбахшон лейтенанти калон сағандиқ маҷидов, капитан ҷанат муҳаммад биқталиев ва прапорщик виталий кокорин ба кӯмаки онҳо расиданд. онҳо мошини вайроншударо ба шаҳраки пресновка бурда дар он ҷо ба ронандагони тоҷик барои дуруст кардани мошинашон кӯмак карданд ва ба баки мошини онҳо соляркаи зимистона рехтанд. ронандагони тоҷикро ҳамчунин ин ба риқат овард ки баъди анҷоми кӯмакҳо наҷотбахшони қазоқ онҳоро бо хӯроку чойи гармӣ зиёфат доданд. мо хеле сипосгузорем аз шумо. соли аввал нест ки аз ин роҳ равоо мекунем, вале бори аввал бо чунин ҳолат дучор шудем. аз самими қалб ба шумо ташаккур мегӯем. изҳори сипос кардааст умедҷон мамадалиев. соати 2:30 шаби 20 декабр шаҳрвандони тоҷикистон ба роҳи худ ба сӯи русия идома доданд.